16 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вазоратҳои корҳои хориҷӣ, мудофиа, корҳои дохилӣ, кишоварзӣ, дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷамъияти саҳомии кушодаи барқи тоҷик тағйироти кадрӣ амалӣ намуданд. Бо фармонҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Сафарзода Ҷамшед ва Абдуллозода Саидасрор ба вазифаҳои масъули ҳайати фармондеҳии вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва Асозода Нуралӣ, муовини якуми вазири кишоварзӣ таъин карда шуданд. Бо амрҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Ҷумазода Маҳмуд, мушовири калони бахши ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои иқтисодӣ, Салимзода Салим, сардори раёсати кишоварзии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, Давлатзода Зулфия, сардори раёсати рушди иҷтимоӣ дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, Амирзода Маҳмуд, сардори раёсати рушди инфрасохтори дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, Қодирзода Сайъазам, сардори шуъбаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросими дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, Арабзода Хуршед, сардори корхонаи воҳиди давлатии таъмиру сохтмони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, Раҳимзода Тоҷиддин, муовини сардори раёсати рушди инфрасохтори дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва Собирзода Фарҳод, директори корхонаи воҳиди давлатии комплекси табъу нашри Шарқи озоди дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъин гардиданд. Бо амрҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бинобар сабаби расидан ба синни ниҳоӣ дар хизмати давлатӣ, Вализода Одина Шоҳ аз вазифаи сардори шуъбаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросими дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва Абдуфаттоҳзода Гулҷаҳон аз вазифаи сардори раёсати рушди иҷтимоии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шуданд. Дар мувофиқа бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба вазифаҳои намояндаи ваколатдори вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди маркази минтақавии ҳамоҳангсози иттилоотии Осиёи марказӣ оид ба мубориза бо муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашъатдор, моддаҳои психотропӣ ва прекурсорҳои онҳо, сардорони шуъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хоруғи вилояти мухтории Кӯҳистони Бадахшон, ноҳияи Ҳамадонии вилояти Хатлон ва ноҳияҳои Варзобу Тоҷикобод, муовини аввал ва муовини сардори ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, комиссарони ҳарбии ноҳияҳои Кушониён ва Леваканти вилояти Хатлон, ноҳияи Шаҳри Нав ва ноҳияҳои Зафаробод, Спитамен ва Ашти вилояти Суғд ва директори гурӯҳи татбиқи лоиҳаи кам намудани талафоти нерӯи ҷамъияти саҳомии кушодаи барқи тоҷик, кадрҳои ҷавону соҳибтахассус ва дорои таҷрибаи роҳбарӣ таъин карда шуданд. Зимни суҳбат бо кадрҳо сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон онҳоро ба кору хизмати софдилонаю содиқона, дар мадди аввал гузоштани манфиатҳои давлату мардуми Тоҷикистон, ҳифзи шоиста аз манфиатҳои ватан дар арсаи ҷаҳонӣ, таъмини волояти қонун, тарбияи кадрҳои ҷавон, аз худ намудани забонҳои хориҷӣ ва техникаю таҷҳизоти муосири соҳавӣ ва баланд бардоштани омодагии доимии қувваҳои мусаллаҳи кишвар ҳидоят намуданд.